салому алейкум бародаро. имрӯз 100 дона тарафи душанбе раво мекунем. ҳамин кӯчатои мо ҳастанд. ино кӯчатои бюджетниам. ҳама арзоншон 10 сомон. қадшон 1 метр зиёд, 1 метр намхели қад доранд. касе ки дар кор бошам алоқа бироем. ино ягон дона реша гирифтагӣ нест. хеле кас михе раво мекунем. 3 реша ҳастанд. ино патак реша бисёр доранд. камтар исусу инҷоша качи мекунем. ҷое ки заҳм ёфтагӣ, бел задагӣ насиб кунад, пага саҳар таксида метаем мерава. касе ки дар кор ҳаст, ин кӯчатои бюджетне, сами бюджетниош. нархаш 10 сомон сар мешавад. кӯчато то 25 сомона нарх дорад. ҳам арзонаш ҳам ино. Лекин иноям бақуввати бародарон.